сулҳу субот ва пойдорию оромӣ дар ҷомеа неъмати бузург барои инсоният дониста мешавад. мураккабшавии вазъи ҷаҳони муосир ва бардхӯрдҳои шадиди иттилоотиву идеологӣ хатарҳои навро пешрӯи кишварҳои ҷаҳон овардааст. суботу оромӣ ва амнияти пойдор барои инсоният дар ҳама давру замон, бахусус дар шароити мураккаб ва печидаи ҷаҳони имрӯз ки равандҳои сиёсӣ ва ҷангу низоъ онро иҳота кардааст, муҳиму зарур мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон ба сифати кишвари пешоҳанг ҳамеша ҷонибдори сулҳу субот, амнияти сартосарӣ дар ҷаҳон, пешрафту шукуфоӣ буда, дар ин самт пайваста ташаббусҳои созандаро дар арсаи байналмилалӣ пешниҳод мекунад ки ба нафъи кулли кишварҳо равона карда шудаанд. баъзе давлатҳо, баъзе кишварҳое ҳастанд ки дар он ҷойҳо фазои сулҳу субот вуҷуд надорад. имрӯз дар тоҷикистони азиз сулҳу субот пойдор аст. ин неъмати бебаҳо аз истиқлоли кишвар вобастагӣ зич дорад. инҷо саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам имомалӣ раҳмон назаррас мебошад. зеро ки истиқлол буд ки имрӯз тоҷикистони азиз дар тамоми самтҳои мухталифи ҳаёти ҷомеа, аз он ҷумла иҷтимоиёт, иқтисодиёт, сиёсат, фарҳанг рушд ёфт. мардум дар як кишвари ободу зебо умр ба сар мебаранд. шукронаи истиқлол мекунанд, шукронаи ваҳдат мекунанд. шукрона аз он мекунанд ки дар ин кишвари зебо қонун, волояти қонун ҳукмфармост. ҳар ҷомеае ки, ҳар давлате ки онҷо устувории қонун, устувории волояти қонун дида мешавад, онҷо албатта сулҳ пойдор аст, озодии инсон ҳувайдо аст ва дар чорчӯбаи муқаррароти қонун амал кардани аъзоёни ҷомеаи шаҳрвандӣ ин хушбахтиву осудагии аъзоёни ҷомеаи шаҳрвандӣ мебошад. хушбахтона ташаббусу иқдомҳои сатҳи байналмилалии ҷониби Тоҷикистон вобаста ба таъмини амният, сулҳу субот таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи байналмилалӣ ҷонибдорӣ ва пуштибонии амиқи худро ёфтаанд. созмонҳои бонуфузи ҷаҳонӣ, ташкилотҳои ҷаҳонӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ва хусусан пойтахти он шаҳри Душанберо яке аз минтақаҳои амнтарин дар дунё эътироф намуданд ки ин боиси ифтихори мо аст ва мо бояд аз ин шукргузор бошем ва ба қадри ин сулҳу оромию субот расем ва хусусан дар ҳамин давраи пуртазоди дунявӣ ки муборизаҳои идеологӣ байни давлатҳои абарқудрат дар авҷи аълои худ расидааст ва бевосита ба мамлакатҳои ҷавон ва мамлакатҳое ки нав рӯ ба инкишоф оварданд хатари ҷиддӣ таҳдид мекунад. мавриди зикр аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар авлавияти сиёсати хориҷии худ минбаъд низ ба густариши муносибатҳои дӯстона ва ҳусни ҳамҷаворӣ бо кишварҳои ҷаҳон дар заминаи эҳтирому эътимоди мутақобила таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунад. ҷавонон ки фаъолтарин қишри ҷомеа ба шумор мераванд, бо дониш, маърифати баланди ҳуқуқӣ ва зиракии сиёсӣ ҳифзкунанда ва таҳкимбахши пойдории сулҳу ваҳдат ва оромӣ дар ҷомеаи муосир ба шумор мераванд. барои мо агар ки сулҳ набошад, мо низ ҷавонон наметавонем ки озодона бигардем. Тоҷикистон яке аз давлатҳои пешрафта ва пурқудраттарин мебошад. мо шукрона мекунем ки дар чунин фазои сулҳу обод зиндагӣ мекунем. рушду пешрафти тамоми соҳаҳо, зиндагии шоиста ва озодонаи шаҳрвандон дар заминаи пойдории сулҳу субот ва якдигарфаҳмӣ таъмин гардидааст. ташаббусҳои сатҳи ҷаҳонӣ саҳм ва мавқеи устувори ояндадори ҷумҳурии Тоҷикистон дар оянда низ ба таъмини сулҳу ваҳдати башар равона карда мешавад. Нуриддини Қурбон, Маҳмадсаиди Камол, Баҳодур Ҳасанзода барои барномаи ахбор.